салом, манзури шумост барномаи панорамаи ҳафта. Тания Танака, зани кӯҳансолтарини дунё, дар соли 120-уми умраш дар Ҷопон даргузашт. хабар доданд расонаҳои ҷаҳонӣ. хабар аз сомонаи Спутник Тоҷикистон гирифта шудааст. ин кишвар ния дорад ки ба сурати умум 10,000 тонна маҳсулоти алюминий харад. ҳадафи харидории алюминий аз Тоҷикистон ин таҳкими минбаъдаи иқтидори иқтисодии кишвар дар давраи эҳёи марҳалаи нав гуфта мешавад. дар ин бора Азия Плюс хабар додааст. Президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон ба Вазорати Маъриф ва илми Ҷумҳурияи Тоҷикистон дастур дод ки ҷиҳати интихоб ва тарбияи кадрҳо дар мактабҳои олӣ ва муассисаҳои илмии кишварҳои хориҷӣ тадбирҳои амалӣ андешида шаванд. дар ин бора Суғд Ньюз хабар додааст. ба шӯъбаи Вазорати Корҳои Дохилӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо ариза марди 45 сола сокини пойтахт муроҷиат намудааст ки 15 феврали соли 2021 марди 38 солаи сокини шаҳри Душанбе ва марди 57 солаи сокини шаҳри Хуҷанд бо роҳи фиреб ба боварияш даромада барои равнақ додани тиҷорати сӯзишворӣ аз ӯ $460,000 амрикоӣ гирифта то ҳол маблағашро бар нагардониданд. дар ин бора сомонаи Вазорати Корҳои Дохилӣ хабар додааст. Владимир Путин раис ҷумҳури Русия паралимпиони тоҷикро тими қавӣ номид. кишвардор таъкид кард ки барои Русия дар соҳаи варзиш ягон давлати ғайридӯст вуҷуд надорад. дар ин бора сомонаи Спутник Тоҷикистон хабар додааст. дӯстони азиз, ин буд барномаи панорамаи ҳафта. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр, то дидори оянда.